салом алейкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мошинбозор тиҷ. Наг мо бо дархости зиёди подписчикҳо наг омадем ки аз нарху навои молҳои техникӣ, яъне молу ашёҳои рӯзгор ба монанди телевизор, яхдонҳо, тифалҳо, бисёр майдачойдаҳо барои шумо маълумот диҳем. дӯстони азиз, мана инҷо мағозаи Корвони Хуҷанд, мағозаи Корвони Хуҷанд дар рӯбарӯи факултети филологии тоҷик мебошад. ҳозир медароем ба дохили мағоза ва аз нарху навои якчанд намуди молҳои рӯзгор барои шумо маълумот медиҳем. моро пайгирӣ кунед. навор агар писанд омада бошад, ҳатман обуна шудан, лайк монданро фаромӯш накунед. дӯстони азиз, бо дархости зиёди шумо мо мана омадем ба мағозаи Корвони Хуҷанд. ҳозир аз нарху навои ин молҳои рӯзгор барои шумо маълумот медиҳем. дӯстон, ин дар як гӯшаи мағоза пилисосҳои замонавӣ, чангкашакҳои замонавӣ мавҷуд мебошад. нархи инҳо аз 950 сомон, яъне якумаш фирми Евролюкс, нархаш 950 сомон, яъне дуюмаш боз фирми Евролюкс, нархаш 980 сомон, яъне сеюмаш фирми Евролюкс 2800 ватт несиги, нархаш 1000 сомон, яъне боз 1100, инҷанда 800 сомон биям ҳаст. инам фирми Евролюкс мебошад. инҷанда тафдонҳо ҳаст, хеле ки дида истодед. ин фирми Евромакс, нархаш 680 сомон. инҷа мисол соаташа мемонед, ман инҷа режимаша вибр када истифода бурда метавонед. ман ин фирми Техномир, нархаш 720 сомон. инҷа медия мебошад, инам нархаш 720 сомон. бол ман ин як тафтон нархаш 700 сомон. дӯстони азиз, мана инҷанда стиральни машинаҳо ҳаст. нархи инаш 1350 сомон, нархи инаш 1300 сомон, нархи инаш 1250 сомон. боз шахсоне ки мехоҳанд мисол соҳиби ҳамихе стиральни машинаҳо шаванд, марҳамат битон бо арзонтар када барои шумо нархҳои дастаскадӣ ба фурӯш мегузоранд. ин дар як гӯшаи мағоза яке дивидиҳо аст, дивиди плеерҳо. яко дивидиҳо аз чанд пул то чанд пул? аз 150 сомон то 250 сомон. яке метавонтон дивиди плеерҳои замонавиро харидорӣ намоедон. дӯстони азиз, ин дар як гӯшаи мағоза яхдонҳо мебошад. яко ин яхдонҳо чанд пули? аз 2000 сомон то 3000 сомон. ҳамаш фирми Саратов мебошад. мана чӣ хеле ки дида истоди Саратов, мана фирми марост ке. мана як гӯшаи мағозанда термотифайл ҳаст, нархаш 340 сомон. 340, 350. инҷанда блендерҳо
320 сомон 300 сомон умуман тамоми ашёҳои рӯзгорро аз ҳаминҷо метавонед дастрас кунед. дӯстони азиз, ин дар як гӯши мағоза ин телевизорҳои замонавӣ ҳаст. нархаш аз 1000 сомон то 6000 сомон. телевизорҳо ҳамаш T2 доранд. мисол T2 смарт мебошад ва форматҳои ин замона 4K ю HD Full HD ҳамаша меқапазонад. хеле ки зистодид бо сифати аъло. инҷанда стиральни машини автомат ҳаст. ё чанд пул аст? 3400. ин 3400 ме. мана ин 3400 менаст, ин 3300. 3400 филми LG. мана гунҷоишаш 6 килограмм нишон дорад. бисёр сифатҳои аъло киде. дӯстони азиз, ҳамаи ҳамин молу маҳсулотҳои замонавӣ, ҳамин техникаҳо барои рӯзгордориро шумо метавонед аз ин мағозаи Корвони Хуҷанд дастрас кунед. Корвони Хуҷанд суроғи ҳамин доми зафаранда мебошад. боз метавонед ба рақами телефон занг зада маълумоти муфассалро дастрас кунед. телефон барои маълумот 92 840 12 30. یادآور میشیم 92 840 12 30.